полковник Раимбеков, дар саволи якуми шумо ҷавобам мехоҳ ки дар ҳақиқат вазъи фаврии минтақаи сарҳадии ноҳияи Шуробод душвор аст. дар улусволиҳои рӯбарӯи минтақаи ҳифзшавандаи ноҳияи Шуробод гурӯҳҳои толибон, гурӯҳҳои ифротгар ҳаракатҳои худро бурда истоданд. аз мардуми маҳаллӣ улусволиҳои шаҳри бузург, улусволии зиракӣ ёвон, улусволии хоҳон ки рӯпарӯи ноҳияи Шуробод ҳастанд, тарафдорои худро ҷалб карда истоданд. ки дар масофаи аз 25 то 50 километрии минтақаи сарҳадӣ онҳо мавқеъ доранд. мавқеъи ҷойгиршавии онҳо асосан улусволии зиракӣ, минтақаи дани шоҳла мегӯянд. дар ҳамон ҷо ҷойгиранд. ҳаракатҳои ҷангӣ чирикӣ мегӯянд. ин чирикӣ яъне ки ҳаракатҳои партизанӣ дар улусволии зиракӣ ба қайд гирифта шуданд. аз тарафи сарҳадбонони афғонистон нафарон шумораи 25 нафар кушта шудагиянд. аз тарафи толибон низ куштаву захмиён ба қайд гирифта шуданд. лекин ҳаминро қайд кардан лозим аст ки ба хатти сарҳад дар минтақаи мо наздик шудагӣ нестанд. ин фаъолиятҳои асосие ки гурӯҳи ифротгарову толибон мегзаронанд дар улусволиҳои вардуҷ, улусволии зеббог мегӯянд ки ин ҳамсарҳад аст ба ҷумҳурии исломии покистон ва вилояти Бадахшони мо наздикии Хорух ва ноҳияи Ишхошин. айни ҳол вазъи фаврӣ дар минтақаи мо дар ҳамин ҳол ҳаст.